ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои азиз, чӣ хеле ки навора аз аввал диден, уҷа мо ишон дода наметонем ба хотире ки мумкин нест дар ютуб партофтан. мо дар адписани бидорем бародарои азиз, тай комментария, ҷои комментария менависонем, телеграмаи худмона мондагие метонем ки бидорем бародаро подписатсия кунем, навора дар амуҷа тамошо кунем. И бародар мунастори кран ғалтидагия бародарои азиз, аллои меҳрибон раҳмату мағфиратш кунад. Бародарои аксар гуфтанем да бародаро ин қадар мурда нашем, баъзет бароям як лайк, як комментария душмон ҳақорат мекунен. ҳавача мардак мурдаги, мардаки 25 сола бечора омаед як зан бигирам лобоитад ҳам бачаҳо ёш Москва барои чӣ меем, барои ҳамон ик меем ки як зиндагитона беҳ кунен, як беҳбудӣ кунен, барои як лайк комментария ким чӣ гапҳои чиз мезанен. ҳамин чиз дар коре ки мо папросид мекунем шуморо ки бародаро дастгирӣ кунем ки што беҳам бародаро да як ёрдам шава. мадаку вообще ягон фоидааш неста, талхату накафа. просто ҳамин бародар вақте ки ҳамин ютуби паданалат амира мехоҳад ки ҳамин навор паҳн мешава. навор паҳн ки шава, яъне ки ҳамин бародароро як кас ним кас мебина ягон тоест ягон бародарое ки мехоҳанд хайрхоҳанд, ҳамин рӯз мехоҳад бечора хайр куна, рӯзи ҷамъайна ина рӯзи сайди ҷумъа муборактон боша. дар ин рӯзи беҳтарин рӯз кадомит ки мехоҳем бо ягон сумак ёрдамаш кунем беҳтарин мешава. картои хичонам бародарои азиз, номерои бародаршона занг бизанен, пирсон кунен. ин кор дар тарафи дамадечдаги айтори кран ғалтидагия бародаро. аз шумо хоҳиш мекунем ки комит ки зурат мераса бародаро як ёрдам кунен, дастгирӣ кунен. гапҳои лишни дар кор неста бародаро. алло шоида ма ҳамин дружни нестен, ҳамин короту намебинем, гаре низиқ меша. фақат тоҷик ба сари тоҷика зурай. ҳам мардакҳои хуб, як дастгирӣ кунен, дар бари бародаротон чиқ бестен. ҳамин хеле аст ба хаҷон бародар. амрӯз навора ина диди чӣ хеле як бачака задестан ҳамакаса. паставо бисёр беҳад паставо бародаро. ман ин масъалада навор мекунам, пабратски навора паҳн кунен, ҳамин бародара як дастгирӣ кунен. худованд нигаҳбонтон боша. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони аҳли ислом, хай худованд одама меофарад бо ба вақти соаташ, мақсад ки рӯзу соат ҳамаш дар дасти худованди покай. мақсад мо ошно як ҷиян доштем, мақсад ҳами дамадед ва кор мекард. ин ҳами як се рӯз шид. хай ҳами худованд ки вақти соат буд шида боша, мегӯянд як чи сабаб мешава. мақсад ҳамо айболои контейнер меафта, трос мекана, чӣ кор мекана. рости гап мо худмон дар шаҳри подолскем ва ё дар дамадедова кор мекардан, сменаи шавона да кор мекунанд. ҳами хеле мақсад трос мекана, чӣ кор мена меафта хай асфалда балнисаш мебаранд. мақсад мо баъд мефаҳмем амира. мақсад ки хай як се рӯз чор рӯз балниса дар хор рафт дар реаниматсия. мақсад ҳамин рӯз хай худованд ака ин тақдири илоҳӣ будай. худованд бигем ки гузашт, ай дунё гузашт. мақсад бародарои аҳли ислом инаи мақсад инсон амакӣ бигем радноишай. хай бигем ҳамамон хеши таборем. мақсад кадоме ки ай дастш мақсад чие ки мақсад метона хай дар роҳи мисол худованд хайр садақа мақсад агар илоҷтон боша хайр кунед бо худованд хела мисол ҳамаи бандагон мега ку вақте ки вақти соат буд шид як чи сабаб мешава. хай барои ҳамин агар кадоме мақсад че метона ай дастон че меояй, хай як ёрдами мақсад чиз ай дастон биёяй. хай дар ҳаққи ҳамин бачаи мақсад ёш 25 солаш буд. хай гузашт, худованд ҷоша ҷаннати мағфират бигардонаш. кадом бародаре ки мақсад ай дастиш че меояй, хай хайр кунед бародарон. ин ҳамин мақсад номери ҳамин картаи амакиша мемонем. мақсад ки чияй ҳам номерои ҳамин одам да мақсад да ҳамун карта пайваст кардагиай, ҳам ҳамин симкарта ба номи ҳамиай маҳмадиев исломҷон хайдарович. мақсад агар илоҷ бошад хай бародаро як хайр мекарда, ёрдам мекарда. мақсад картат қатитай хай ози мақсад картара чӣ мекунем мемонем бо мақсад хай
کدومی که ای دستش چیه که مقصد چی میشود خیلی یاردم کنیم برادرای اهل اسلام. باقی خداوند همه تا نگهبان باشد، در پناه اسمتش همه بندگانش نگهبان باشد. جزاک الله خیرا کثیرا.